Марай боло 200 сомонӣ пул. Ҳалол. Ҳавори поён ҳам мекунӣ, солинта мегирӣ. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Абдуалим Човандоз бо 100 сомонӣ пул. Ҳаракат ки, Човандоз, марай боло 200 сомонӣ пул. Мана ноҳияи Файзобод, деҳаи Сарой. Маҳмадшоҳи Човандоз бо асби Ҳоҷи Тағой, асб бо номи Гурги Сарой ҳалокат. Қанд азан, Маҳмадшоҳи Човандоз, хуш ба ҳолаш. Сомонӣ пул. Акай Мирзо Човандоз, ҳаракат ки, 200 сомонӣ пул дорад. Ана ҳалол. Ҳавори поён ҳай мекунӣ, солинта мегирӣ. Ҳавори поён ҳай мекунӣ, солинта мегирӣ, Човандоз. Мана ҳозир марай боло 200 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, собиқ човандози асб бо номи Ҷерани Девона ҳалокат. Хуш ба ҳолат, Мирзо Човандози Заркамар, ҳалолут бод. Марай поён 100 сомонӣ пул. Ҳаракат ки, човандоз, марай боло 200 сомонӣ пул, бобо човандоз. Ҳалол. Марай поён, марай поён ҳай мекунӣ, човандоз, марай поён ҳай мекунӣ. Мана ҳозир марай боло 200 сомонӣ пул буд. Ноҳияи Файзобод, деҳаи Заркамар, бобо Човандоз бо асби деҳаи Заркамар, ноҳияи Файзобод, бо асби Шамсиддин Паҳлавон ҳалокат. Қанд азам, бобо Човандоз, хуш ба ҳолат, Шамсиддин Паҳлавон, хуш омадед. Ҳавори поён.